Tuberkuloz میگن کسل یعنی مثال کسل گذرنده اواسطه مثال قاشق ویلکا میگذره میگن آرام خام مخصوص مثال ترلکه عدل نمیکنن کسلی لکیش تو به کسلش نگذره دیگه آدم خام همین چیز میدونیم مثال بخاطر طبیبا که چیزی که خودشون وای کننده بودن. Например, вот касал шудан, грипп шудан, мечи шудан, осложнение дудан. Куда шудан, например, лечение на кардан. Бади вай, касал шудан мистан, ахмет наметян худа шуна, би ахмети. Бо як чиз хаски, хозер бисёр одаму, чӣ гӯям камбағалу ҳайку гӯшна чи ин вообще касали гӯшна мегӯн. Агар ки вақту соаташ кати лечение кунанд, вақту соаташ кати авқоти ба қувват хӯранд, чиз хӯранд мумкин сиҳат саломат мешаванд. Баъд тоҷикои мо чӣ хел як привычкаи безеб доранд, ҳозир тозагии мо риоя карда наметавонанд. Меран ҳамо худашон касал бошад, ҳамо балғамашона туф мекунанд, носашона туф мекунанд. Мумкин ҳамонам касал бошад, асабаи инфекция гирифта мешавад. Тоже контактный. Хисоб мешад аз чангу чиз ҷоруб мерӯянд бо дворникои мо чиз чангаш мебарад ку аз инам тоже можно касал шудан. Например, ман ҳамихе ҳисоб мекунам. Дар бораи 6 қати ҳамин 6 қати связане точно ки чӣ касалие мисол медонам ки опасне мисол бисёр одамои мисол 6 қати проблема дорад бояд эҳтиёт кунанд. Тюрьма чӣ мешавад тоҷики ба? Маҳбас. Маҳбас. Зиндон. Ман ҳамҷа фаҳмидем ки унҷа хунук ку. Ҳамунҷа вай лёгкиё шушо хунук мегиранд, ҳамун рӯи ҳавай ҳамун касал пайдо мешавад. Ҳамина медонам. Дигари хел дар бораш ягон вай намедонам. Бемории сил ман медонам ки навъҳо қатъиҷидо мешавад, ҳаст гузаранда ҳаст, ҳаст тавбатшаванда ҳаст. Ки як бародари ман ҳамин касал фавтидан ба ҳамин дараҷа ман хабар дорам ки вай гузаранда набуд. Тибқи маълумоти табибон хай тавбат барои тавбаташ дер шидагӣ буд. Ҳамин хотир. Бемории шуш аст. Яке аз сабабҳои туберкулёз ин хунукхӯрии шуш аст ва ҳамун микробе ки дар шуш ҷой пайдо мекунад, ҳамун микроб масалан ҳамун шушҳоро суст мегардонад, тунук мегардонад ва оҳиста оҳиста дар организм ҳамун сабабҳои бемории ҳамин касале мешавад. Касалии сил ҷудо касалии бад. аз ҳисоби риоя накардани қонунҳои истифодабарии об, либоси даркорӣ дар вақти замони хунук ва ғайр аз он надоштани тарзи ҳаёти солим. намуди сил ҳар хел ҳаст. касалии сили уставон, касалии сили шуш, намои шушаш камакак безебтар. Мардум агар дасташа шӯяд, будам барин салом алейкум кардан мумкин.